салому алейкум мухлисони ММА, ба канали мо хуш омадед. Дар видео лайк гузоред ва обуна шуданро фаромӯш насозед. мо бошем видеои имрӯзаро оғоз мекунем. Спонсори видеои имрӯзаи мо корти Тинькофф банк мебошад, ки барои мизоҷон беҳтарин шароитҳоро муҳайё кардааст. ҳангоми фармоиши корти Тинькофф кормандони банк ба наздатон кортро ройгон оварда медиҳанд ва шумо метавонед ба Тоҷикистон бе комиссия маблағ равон кунед. ва инчунин ҳангоми харид бо корти Тинькофф Black аз мағозаҳо аз 1 то 7% маблағи шумо ба кортатон бармегардад. Силка дар зери комментария ҳаст. Даромада фармоиш диҳед. хабаре ки дер боз интизор буде дӯстон, расман варзишгари тоҷик Азам Ғафуров 15-3 бо варзишгари рус Қурбан Гаджиев 19-3 дар вазни сабук дар мусобиқаи ACI 170 барои гирифтани камарбанди муҳориба ва роҳхат барои финали гран-при вомехӯранд. бисёр як муҳорибаи ҷазоб ва тамошобоб хоҳад шуд, чун ҳамеша ба Азам муваффақият ва омодагии хубро барои чунин муҳорибаи ҷазобу муҳим орзу менамоем. ва агар ҳамин видео 500 лайк гирад, фардо маълумоти пурра дар бораи ҳарду варзишгар пешкашатон хоҳем кард. дӯстон, агар хоҳед ки эфирҳои мусобиқаҳои беҳтаринро тамошо намоед, пас дар телеграм канали Шермардон обуна шавед. Силка дар комментария ҳаст. Конор Макгрегор муҳорибаи асосии мусобиқаи UFC 300-ро гуфт. як рӯз пас аз оне ки директори UFC Дана Вайт дар бораи суҳбат бо Конор Макгрегор хабар дод, Конор хабар дод ки ӯ дар корти мусобиқаи UFC 300 ки 13 апрел дар Лас Вегас баргузор мешавад қарор надорад. Чандлер бар зидди Мойкано акнун муборизаи асосии мусобиқаи UFC 300 навиштааст Конор Макгрегор. чанде пеш аз ин Дана Вайт дар бораи номзади асосии муҳориба бо Макгрегор варзишгари амрикоӣ Майкл Чандлерро изҳор кард ки роҳбари созмон метавонад қаҳрамони ду каратаи собиқ UFC-ро розӣ кунонад. Конор Макгрегор аз моҳи июли соли 2021 ба октагон бар нагаштааст. дӯстони азиз, ин буд хабарҳои имрӯзаи ҷамъовардаи мо аз ММА. то видеоҳои навбатӣ шоду пирӯз бошед.